Салом алейкум мухлисои репи тоҷик. Салом алейкум касе ки тамошо дора. Салом алейкум мухлисои группаи ма, яъне ки Rest Pro. Аромад касое ки мара фаҳмид. Баъзе одамо фикр карданд ки мисол ман ҳамчиза ради пиар кардам, ради ки ранге ки шоу кардам ё ки шӯхӣ кардам. Не бародаро хато мекунем. Чӣ хеле ки медонед ҳақиқат сахт мераса, ҳақиқат нехед дилда сахт мераса. Ана ралик навик ҷошда мара ответ додан. Ин маънои ура дорад ки ора гарани сахт расидагиай гапҳои ма. Не ки гуфтанем ки ҳақиқат сахт мераса, охи ҳақиқат сахт мераса. Рали гуфтесай ки 250 сомонаш додем, бо гуфтесай ки доданӣ набудем, консерт монданӣ будему дар Ҳисор. Ту ба 250 сомон консерт монданӣ? Ё ки навик дар видеош гуфтае ки ту дурӯғ гуфтесай, ту шайтонӣ кардесай, ту мисол ту шоу кардесай, ту шӯхӣ кардесай. Не, ман на шоу кардесам, на шӯхӣ кардесам, на ҳечи. Ман просто гуфтанем ки навик хабиё нашод ту гап занам, навик нашод рали гап назанам ки гапҳои ӯ мада сахт нарасид. Чем ту барои чӣ ту мара дурӯғгӯ гуфтӣ? исбот ки ма дар киҷо дурӯғ гуфтагим? Чӣ ҳамун мошинеда ки мо шиштем ранги камераҳои шаҳри бехатар, дар ягон ҷои мошин камера задагӣ буд ки ту доказательства дорӣ ки ту 250 сомон мада надодай, ё ки мисол ту мара хафа кардагӣ нестӣ, ё ки уҷода мухлисои ту ё ки мухлисои ралик бисёрай. Ҳамин ту набудӣ ки гуфтӣ ки репа бас кардам ай барои Аллоҳ. Астағфирллоҳ бародар, гаран ту кори хато кардӣ. Баъди и гапа гуфтан, баъди и видеора кардан ту бо бихезӣ репа сар кунӣ? Шон МС ҳам як вақт хамхалӣ кардагӣ буд акай Шаҳбоз. Вай ҳам репа бас карда буд, вай ба дигар сабабу репа бас карда буд, бо сар кардак. Вай ба сабабе бас кард ки мақсад бисёри баъд айболо ҷиқиданша. Айболо ҷиқиданша проблемои маъриф кардӣ. Бо барои чӣ сар кард ки ӯ қадар мухлиса, вай чӣ хел партоя, вай и қадар сол хонд, вай мисол ном шуда таърихи репи тоҷик шинонд, вай ҳози репа партоя, вай хонагиҳои вая хача оилаша кӣ мехрона? Ҳамин реп ҳастай, вай дар ягон ҷо кор намекуна. фаҳмидӣ? ягон ҷо кор намекуна. Ана ту вақте ки мегӯӣ дурӯғгӯи синема, ту гарани хато кардӣ. Ту дурӯғгӯӣ, ман дурӯғгӯ нестам. Баъд одамора медонед шумо чӣ хеле кардестен баъди видеои ма. хитона вақте комментариҳода навистантон неправ будантона бировардан, шумо хитона ширин кардан даст ҷошда ответ доден. Ой хали мухлисо макад шумо хафа нашен, если чё исуса хали гапот намегзара братчика, хали гапотон намегзара. Бо бахшиш барое ки хали дар назари як хело камтарак хали катагичоб метавон, такаббур метавон, бахшиши калон. Барои чӣ? Барое ки сахтам расид. Ман бо ҳамн видеора дидам, бо сахтам расид. Або ҳастанд одамое ки гуфтанд ки мастеразия чиба телефон накардӣ ралик навикда, ё ки чиба ҳамин чиза айпеш обсуждат накарден. ҳамин чизҳоро навистанд комментариҳода. ман ҳамаи комментариҳоро дар любой сайт мехонам. ответ даҳан ҳамо одамо. барои чӣ хато мекунен? ман пеши ҳардаш рафтам. видеора ин видеое ки шумо тамошо кардем ку якумша дар ҳаваиҳо ман нишон додам, гуфтам ки тамошо кунен. ман дар якум видеом гуфтам ки ай Rest Pro мебурам. ман ҳамун чен хай сахтам расид ки шумо мада мисол мара қадр накардем, гуфтем мухлис надорӣ, сахтам расид. ҳамин видеора ман партом интернетда. шумо якум тамошо карден, шумо ҳарда тамошо карден. сахтон расид, не на парто исуса. гуфтам агар не ма да ягон совет битен ки ягон видео соз кунам ки шитоби мухлисо. ман дар дурин чоҳ ғалтидам, гуфтам дар дурин репи тоҷик чоҳ да ғалтидам, гуфтам мара биронен аинҷа. шумо чӣ гуфтен? шумо намедонам. гуфтам намедонам агар не видео интернет дай. Салом.